салом ба якояки шумо бинандагони азиз. Қарор дорем дар китобхонаи миллии Тоҷикистон ва чуноне ки ба шумо маълум аст, тавассути васоити ахбори омад таи чанд рӯз аст ки даври ҷанббастии озмуни ҷумҳуриявии фурӯғи субҳи донои китоб аст баргузор гардида истодааст ва дар ҳар як ошёна номинатсияҳои гуногун баргузор мегардад ва теъдоди зиёди иштирокчиён аллакай дар ин ҷо ҳузур доранд ва чуноне ки дида истодаед дар ин толор яъне мониторҳо гузошта шудаанд ва ҳар як иштирокчӣ ва пайвандону наздикон метавонанд ки аз баромади яъне наздиконашон ва албатта аз баромади рақибони худ яъне дидан намоянд ва дӯстони иззатманд барои он нафароне ки мехоҳанд ки дар ин озмун иштирок кунанд вале онҳо шаку шубҳа доранд ва ҳисси нобоварӣ дар онҳо зиёданд. Мо мехоҳем ки аз рафти ин озмун шуморо бархурдор кунем то боварӣ ҳосил намоед ки ин озмун шаффоф мегузарад ва дар зери принсипи адолат аллакай баргузор гардида истодааст ва худи ан ҳамин мониторҳо ва баромади иштирокчиён далели ин гуфтаҳои воло мебошад. Ва дӯстони иззатманд, агар шумо низ мехоҳед ки аз рафти баргузории ан ҳамин озмун бархурдор гардида бошед, пас мо шуморо бо худ мегирем ва айни замон мо яке аз иштирокчиёни ин озмунро бо худ мегирем, то ки ан ҳамон ҳолати ӯро ва ҳиссиёти ӯро пеш аз баромадаш дар назди аъзои ҳакамон дида бошем. Мо шуморо бо худ мегирем, меравем. Салому алайкум, номи шумо? Ман Саялоев Абдурахмон, хонандаи синфи 5 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 42 ноҳияи Фирдавсии шаҳри Душанбе мебошам. Хуб, Абдурахмон, ҳангоме ки мо бо шумо яъне дар толори интизорӣ яъне вохӯрдем, шумо интизор будед ва бо диққат ба ан ҳамон монитор менигаристед ки рақибони шумо назди аъзои ҳакамон чӣ гуна баромад мекунанд ва ҳоло он ки навбати шумо нарасидааст, шумо худро чӣ гуна эҳсос мекунед? Ҳарос ҳаяҷон нест? Не, ман ҳаяҷон надорам. Ман соли дуюм аст ки дар ин озмун иштирок мекунам. ҳайати ҳакамон саволҳои на он қадар мушкил медиҳанд. Яъне фикр мекунам, Абдурахмон, мушкил набудани саволҳо аз он шаҳодат медиҳад ки шумо яъне ба пуррагӣ аз рӯи низомномаи озмун омода ҳастед ва тамоми китобҳоро ба пуррагӣ хондаед, ҳамин тавр? Бале. Хуб, Абдурахмон, мегуфтед ки яъне тӯли чӣ қадар вақт шумо ба ин озмун тайёрӣ дидед? Ман тӯли 1.5 сол аст ки ба ин озмун тайёрӣ мебинам ва муаллимаи азизам ба далова Хиромон ва аҳли оилаам ба ман кӯмак мекунанд. Хуб, Абдурахмон, мегуфтед ки ана ҳамин мониторҳо яъне шумо тариқи ин мониторҳо яъне иштироки рақибонатонро мебинед, ҳамин тавр? Хуб будан ана ҳамон аз баромади рақибони хеш саволҳоеро ки намедонистед аз ёд кардед? Бале. метавонед як саволи онро бигӯяд ки кадом савол буд ки шумо тавонистед тариқи монитор аз баромади рақибонатон ба саволатон ҷавоб гардонед? Як саволе буд ки Садриддин Айнӣ кай озод шуд, чанд бор озод шуд? Ман Садриддин Айнӣ дар ин ҷо гуфта буд ки ду маротиба озод шудам. Якум маротиба ки баъд аз зиндон 75 чӯб хӯрданам ва дуюм маротиба ки аз дарс озод шуданам. Хуб, Абдурахмон, айни замон ҳарос доред, чун шумо навбат хело ҳам наздик мондааст ва шумо албатта бо як шуҷоат, бо як боварӣ, бо як устуворият бояд назди аъзои ҳакамон равед. Бале, ман ҳеҷ ҳаяҷон надорам ва мехоҳам ки дар ин озмун ҷои намоёнро ишғол намоям. Албатта, Абдурахмон, агар шумо бо як боварӣ омода бошед, албатта дар баробари боварӣ доштан инчунин яъне мутолиаи хуби китобҳоро яъне ва инчунин тамоми анамон шарту шароити низомномаро аз худ карда бошед, шумо албатта метавонед ки дар ин озмун ғолиб баромада бошед. Ва барои ана ҳамон нафароне ки айни замон моро тариқи телевизион тамошо намуда истодаанд ва мехоҳанд дар ин озмун иштирок кунанд, вале дар онҳо ҳисси нобоварӣ зиёд аст, метарсанд ки дар ин озмун иштирок кунанд. Шояд онҳо мегӯянд ки мо дар ин озмун ғолиб намебароем, мо омода нестем, мо наметавонем шумораи ин қадар китобҳои зиёдро аз худ карда бошем. Барои онҳо чӣ тавсия медиҳед? Не, ин озмуна он қадар мушкил аст. Танҳо меҳнат дар кор аст. Меҳнат кунӣ, роҳат мебинӣ. Китоб дӯсти беҳтарини инсон аст. Мо бояд танҳо вақти худамонро беҳуда ба бозиҳои компютерӣ ва ғайраҳо нагузорем. Танҳо дар фикри оянда ва китобхону китобдӯст бошем. Хуб, Абдурахмон, мегуфтед ки дар як рӯз тақрибан чанд соат вақти шумо ба китобхонӣ мегузарад?
дар як рӯз тақрибан 5 соат ё 6 соати ман ба китобхонӣ мегузарад. хуб, абдурахмон мегуфтед ки аз байни ин қадар китобҳои мутолиа кардаатон китоби писандидаи шумо кадом буд? аз байни ин қадар китобҳои мутолиа кардани ман китоби писандидаам Тахти вожгун мебошад, ки аз устод Ҷалол Икромӣ мебошад. хуб, Тахти вожгун боз аз устод Ҷалол Икромӣ кадом китобҳоро яъне мутолиа кардаед? аз устод Ҷалол Икромӣ 3 китоб аз бар кардаам: Духтари оташ, 12 дарвозаи Бухоро ва Тахти вожгун. ин 3 китоби аввали ин Духтари оташ ва ҷилди дуюмаш 12 дарвозаи Бухоро ва ҷилди сеюмаш Духтари оташ мебошад, ки дар бораи Тахти вожгун. бале ва дар бораи амирии Бухоро ва барҳам хӯрдани амирӣ баён менамояд. хуб, абдурахмон мегуфтед ки яъне ҳангоме ки ин китобро яъне ном гузоштан Духтари оташ ва албатта ин сабабҳои хоси худро дошта, метавон? хуб, ба кадом хотир, дар кадом қисмати ана ҳамин китоб яъне духтар ё оташ гирифтааст ва ё даруни оташ даромадааст? Барои чӣ ана ҳамин китобро Духтари оташ номгузорӣ карданд? ин ҳодиса дар поёни китоб ба амал меояд, вақте ки Фирӯза ном духтари ҷасуреро қаҳрамони асосии ин китоб мебошад, асабӣ мекунанд. Ӯ ба болои айвон баромада сухан мегӯяд ва чунон сухан мегӯяд, ки аз чашмони ӯ одам хаёл мекард, ки оташ меборад ва муаллиф ин китобро Духтари оташ ном ниходааст. хуб, дар ҳамин қисмати поёни асар яъне Фирӯза ончунон яъне ба эҳсосот дода мешавад, ки гӯё аз чашмонаш оташ мебориданд ва дар тан албатта куртаи сурх дошта. Метавон ана ҳамин хусусиятҳоро ба назар гирифта ба ин китоб ном гузоштанд Духтари оташ. хуб, Абдурахмон, ташаккури зиёд барои як суҳбати самимӣ ва агар шумо гуфтание доред, мехоҳед ки изҳори миннатдорӣ баён кунед ба падару модарон ва ба он нафароне ки шуморо дастгирӣ карданд ба устодонатон. хуб, айни замон фурсати хубе доред. Марҳамат. ман сараввал миннатдории худамро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, ки чунин озмунро барои мо кӯдакону наврасон ҳайё кардаанд ва баъд миннатдории худамро ба муаллимаи азизам мерасонам, ки дар ин озмун маро роҳнамоӣ карданд ва роҳ нишон доданд, ки чӣ китобҳоро аз бар намоям. Ва ман мехоҳам дар бораи забони миллии худамон як шеър қироат намоям. хуб, марҳамат. забони мо чу дарёи дамон аст, ба қаъраш гавҳари тобон ниҳон аст. забони тезу бурро тарзи алмос, силоҳи ҷовидони тоҷикон аст. забони безаволи шоҳнома, забони дар фасоҳат достон аст. забони шаҳрасарҳои низомӣ, насими бӯи ҷӯи мулиён аст. забони хомаи синои оқӣ, забони ҳоли шарқи бостон аст. хуб, Абдурахмон, агар ин лаҳза падару модари шумо ва наздикони шумо, инчунин устодонатон агар моро тариқи телевизион менигаранд, мо ба онҳо изҳори миннатдорӣ баён мекунем, чунки онҳо тавонистанд ки бо заҳмату ранҷ як навраси китобдӯсту китобхонро ба воя расонанд. ва албатта агар чунин биравад ва шумо ҳар рӯз кӯшиш кунед ки китоб бихонед ва дар оянда боз ҳам дар озмунҳои дигар иштирок варзед, албатта мо ояндаи шуморо дурахшон мебинем ва дар ояндаи наздик шумо метавонед ки ҳамчун як шахси муваффақ миёни ҷомеа мавқеатонро пайдо намуда бошед. барои шумо барор мехоҳем.